бо мақсади пешгирӣ аз паҳншавии бемориҳои сироятӣ ва муолиҷаи гирифторони он аз ҷониби роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои заруриву фаврӣ амалӣ шуда, шароити хизматрасонӣ беҳтар ва тамоми муассисаҳои тандурустии мамлакат бо доровориву лавозимоти дигари тиббӣ саривақт таъмин мегарданд. дар партави иҷрои дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бо супориши раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустамӣ Эмомалӣ дар самти таъсиси беморхонаҳои нав барои қабули беморон, фаъолияти шабонарӯзии ҳамаи сохторҳои соҳавии давлатӣ баҳри ҳифзи саломатии аҳолӣ, бахусус сокинони пойтахти мамлакат, инчунин ба таври доимӣ гузарондани безараргардонии иншооту ҷойҳои ҷамъиятӣ ва маҳалҳои истиқоматии аҳолӣ тадбирҳои зарурӣ андешида мешаванд. дар ин робита бо мақсади дастрас намудани маводи дороворӣ ва лавозимоти зарурии тиббӣ бо ташаббуси бевоситаи раиси шаҳр маротибаи дуюм аст ки хатсайри махсуси чартерӣ аз ҷумҳурии Ҳиндустон ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил карда мешавад. ин навбат низ ба шаҳри Душанбе бо ташаббусу дастгириҳои бевоситаи раиси шаҳр аз ҷумҳурии Ҳиндустон ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба миқдори зиёд маводи дороворӣ ва лавозимоти тиббӣ ворид карда шуд. таъкид кардан ба маврид аст ки ин навбат бо дастгирию ташаббуси бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустамӣ Эмомалӣ бинобар эҳтиёҷот дар давраи хуруҷи бемории сироятии коронавирус, доровории зиёди зиддивирусӣ, антибиотикҳо ва дороҳои пешгирикунандаи дигар бемориҳои вазнин, аз ҷумла гидроксихлорохин ва аргал ки ниҳоят дороҳои камёфт ва зарури ба ҳисоб мераванд, ҳамчунин намудҳои гуногуни дороворӣ аз қабили гепарин, азитромитсин, ванкомитсин, мерапенем, линдотсинг ва ғайра ворид карда шуд ки дар шароити имрӯза талабот ба онҳо ниҳоят зиёд мебошад. аз миқдори умумии дороворӣ ки ин навбат ба Душанбе оварда шуд, дороҳои зиддивирусии гидроксихлорохин ва аргал ба Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва сохторҳои он ҷиҳати истифода дар муассисаҳои тиббии пойтахт ва дигар минтақаҳои мамлакат барои табобати бемориҳои сироятӣ, алалхусус пешгирӣ аз паҳншавии бемории сироятии коронавирус COVID-19 ба таври ройгон супорида шуд.